Я табрикот айноми Шер Муҳаммади Ёғонӣ ба тамоми мардуми шарифи Тоҷикистон бигзоред соли нав ва соли пурраи меҳру муҳаббат барои тамоми санъаткорҳои ҷумҳурӣ. Сарбаланд боша акай Шер Муҳаммад, соли гузашта соли чӣ буд? Хук буд, соли равғанӣ буд. Бениҳоят равғани хушрӯ дошта. Ҳақиқи соли мушай соли амборай. Мо дуо мекунем ки амбори мардуми тоҷик ҳама вақт пур бошаву ҳама вақт дар лабонашон ханда ҳувайдо бошад. Сарбаланд бошед. На ки я чиро фуромӯш накунем ки ай куни гудак бовория ай крисо не. Ана ира чиқад бигирам. навор сохта шудагай бо дастгирии сайти Якxpay дараҷа коэффициентҳои зиёд ва бонусҳои гуногун регистратсия кунед. Барои пардохти аввалинтон 6500 рубл бонус медиҳанд. Оҳо, салому алайкум. Раҳмат. Минадор, бале Шер Муҳаммадҷони Ёғонӣ. Ҳичи аки Шер Муҳаммадҷон, просто я занг мезанем, хостем солҳои нав вақти табрик кунем то на. Меша шугур мо нақс. Чӣ ба исо соли нав намешидай, аки Ёғонӣ, чӣ ба соли нав намешидай? барои он намеша ки бобои барфи дар ёвон дар метро даҳана рафта дини ислому қабул кардай ба ҳамин хотир соли нав намеша.